аксар ин мардоне ки дар мардикорбозори душанбе интизори корфармо нишастанд муҳоҷирони ихроҷшуда мебошанд. баҳсашон ҳам дар бораи муҳоҷирату авфи эҳтимолии муҳоҷирон аст. вазорати меҳнат гуфт мумкин аст онҳоро русия авф кунаду дигар бора ба қаламраваш роҳ диҳад. авфе ки садҳо ҳазор муҳоҷир орзуи онро доранд чун роҳашонро дигар бора ба русия боз мекунад. сафар расулови 49 сола аз онҳоест ки ба ваъдаи русия бовар надорад. ин сокини душанбе соли гузашта аз русия ихроҷ шуд. ҳарчанд мегӯяд қонунӣ ва аз ҷониби идораи шуғли аҳолӣ ба муҳоҷират рафта буд. ин дафъа аз шуғли аҳолӣ бурдан манам хел кидат кардам. ҳамаш қоидави кардагӣ буд. сохтмон 24 этажада ман семин то қумо ба пушторам баровардагиам. ин падари се фарзанд ки таъмини волидони солхӯрдаашам ба дӯши ӯ аст баъди ихроҷаш аз ин марди корбозор рӯзгорашро таъмин мекунад. хеле шукрони худо як рӯз нашуд як рӯз мешавад. манам хеле зиндагӣ дорам. дар тоҷикистон бештар аз 270 000 нафар ҳамтақдири сафаранд ва бисёре аз онҳо баъди ихроҷашон аз русия ба мушкилӣ рӯзгорашонро пеш мебаранд. вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ гуфт барои иҷро шудани ваъдаи авфи муҳоҷирон аз сӯи русия талош доранд. дар санаҳои 30-31 ҷаласаи 14-уми гурӯҳи кории муштараки тоҷикистон ва россия баргузор гардид ва ҳамин масъаларо мо бо намояндаҳои федератсияи россия баррасӣ кардем, лекин мо имрӯз ин дар назорати қатъии роҳбарияти вазорат аст. мо ин масъаларо корбарӣ карда истодем. мавзӯи авфи муҳоҷирони ихроҷшуда нимаҳои соли гузашта дар мулоқоти раҳбарони тоҷикистону русия баррасӣ шуд. масъулини вазорати меҳнату муҳоҷират гуфтанд ба муҳоҷирони ихроҷшуда кӯмак мекунанд. созмони байналмилалии муҳоҷират мо лоиҳаҳои зиёд барои дастгирии шаҳрвандоне дорем ки дар ҷумҳури тоҷикистон воридшавиашон манъ шудааст, депортатсия шуданд. бо дигар ташкилоту ҳамчунин дар асоби барномаи мусоидат ба шуғли аҳолӣ барои но касбомӯзии ройгон, бо ҷои кор таъмин намудан, додани қарзҳои имтиёзон, яъне ин категорияи шаҳрвандон яке аз категорияҳое ҳастанд ки ҳуқуқи афзалиятнок доранд дар бозори меҳнат мутобиқи барномаи мусоидат ба шуғли аҳолӣ. ин ҳарфҳои мақомот дар ҳолест ки аксари муҳоҷирони ихроҷшуда мегӯянд ба чунин имтиёзҳо дастрасӣ надоранд. ман ҳаминҷо бояд диплом гирифта мерафтам, гашта меомадам, дипломо пулаша гирифтагия то ҳозир додагӣ нестад. ҳамаш дурӯғ. ҳоло аксари муҳоҷирони дар орзуи авф рӯзи худро дар интизори корфармое ин ҷо сипарӣ мекунанд то шом барои хонаводаҳои худ нон пулӣ кор кунанд. Сарвинози Рӯҳулло, Амриддин Олимов, Озодӣ, Душанбе.